Салом дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Бисёриҳо гуфтанд ки яъне результат, кор, ресурс. Ман чихе ки ваъда карда будам, ман результати корои бачаҳоро нишон наметавонам. Масалан, ки чанд сум савдо кард, ки чӣ кор кардагия. Масалан, он касе ягон чӯша нишон наметавонад, яъне результате ки патоки охирон, яъне дарсе ки мо охирон гузарондем, ин результатом. Ассалому алайкум бачаҳо, созем хубе? Чихе? Соз. Хуб. Бардам. Хуб, бародари мо Қодир ном дорем. Ин кас онлайн хондагиай, ин кас Настаниса хондагиай, Эҳсонбой офлайн хондагиай. Қодир, ту чӣ қалай кору гап закун? Кобор алҳамдулилла мешавад. Соза хубат тенҷай. Мо курса хай хардем як нимо пеш онлайн. Курса хондем, буд кардем, кобор мусол кишид. Надостем фикр, ҷомудем фикр гирифтем, кор кесем. Кобор муд алҳамдулилла ки 100% рафта аст. Дар хона намешавад кор? Намешавад, дар хона танге мудем, шуд кажем кор кесем. Хуб, ту чӣ? Салом дӯстон, номи ман Ҳабибулло, ман Настаниса хондагаам. Алҳамдулилла кором сол шуд, мошинка ва ними корча гирифтагиам. Иншаалло продажа рафтеса, алҳамдулилла. Борам машаалло хеле шуде. Хеле алҳамдулилла. Ты чӣ Эҳсон? Салом алейкум, Ustad. Номи ман Эҳсон. Я отучился на уроке офлайн. Сначала продажи у меня не шли. Сейчас у меня продажи пошли. Вот готовим на склад, фиглом на складе. Дӯстони азиз, яъне ки як моменте аст ки тасаввур кунед ҳамиҳо ранги шумо барин як бародари тоҷик ҳастанд, як бародари муҳоҷир ҳастанд. Яъне ки ҳамин чиза хондан, ягон таи маълумоти олӣ надорад, ягон таи масалан бигем ин мактаба хатм кардагӣ омадагӣ дар ҳаминҷа. Алҳамдулилла масалан ин кас либос савдо мекунад, ин кас мошинка савдо мекунад, ин кас ти чӣ продаеш? Футболки. Яъне ҳар кас ҳар ниша дар ҳаминҷа склада се каса гирифтан, яъне ду кас се кас ба фикрам гирифтагиам, яъне кор карда гаштаистанд. Шумо ҳам метавонед бародаро, фақат газават кунед. Алон нигоҳбонатон ба ҳаматон муваффақият.